ассалому алайкум тамошобинони азиз, хуш омадед ба канали дархости шумо. дар видеои имрӯза ҳаёти ҳақиқии репсарои ҷавони тоҷикро пешкаши шумо мегардонам. Барис Каева дар куҷо таваллуд шудааст, оиладор ҳаст ё не, сабаби репхониаш дар чӣ буд ва айни ҳол ба чӣ корҳо машғул аст, ҳамааш дар дохили видео. То охир тамошо кунед, ҳамаашро мефаҳмед. барои пешрафти кори мо дар канал обуна шуда дар видео лайк гузоред ва бигӯед навори навбатиро дар бораи кадом репер ва ё сароянда омода намоем. Блексан Барис номи пуррааш Муборакшоҳ буда, ӯро Муҳаммад ҳам мегӯянд. ӯ 1 марти соли 2001 дар шаҳри Бохтар ба дунё омадааст. дар оила 5 фарзанд мебошанд. Муборакшоҳ фарзанди калонии оила буда, 2 хоҳар ва 2 додар дорад. ӯ 2 октябри соли 2021 оиладор шуд ва ҳоло фарзанд надорад. Муборакшоҳ дар мактаби миёнаи рақами 4 Қурған то синфи 9 таҳсил карда, баъди хатми синфи 9 яъне соли 2017 ба давлати Россия рафтааст ва баъди 1 сол боз ба ватан баргашт. айни ҳол дар Бохтар зиндагонӣ мекунад. Муборакшоҳ аз хурдӣ нисбати санъат меҳр дошт ва аз соли 2016 репхониро оғоз намуд. аввалин репи хондааш «Айби очат шид» ном дорад ки ин репро бо ҳамроҳии Акон МС ва Ювон хонда буд. сабаби репхонии Барис хиёнати нағздидааш мебошад ки номи ӯро Манижа мегӯяд. сабаби репҳои ошиқӣ хонданаш ҳам дар ҳамин аст. ҳама репҳои хондаи Барис аз ҳаёти худаш гирифта шудааст ва ҳақиқат доранд, мегӯяд худи ӯ. дӯсти аз ҳама наздики Барис Фирик мебошад ва бо МС Зафар, Фред, Блексан Фирик, Шоҳ МС ва Акон МС ҳамкорӣ дорад. трекҳояшро дар студияи Бевафо ва Куйбеш Рекордс сабт мекунад. ӯ 5 маротиба консерти худро гузаронидааст. аввалин консерташро 14 феврал дар шаҳри Бохтар гузаронида буд. охирон консерташро бошад бо ҳамроҳии Блексан Фирик, Тарона ва МС Зафар дар ноҳияи Ёвон 31 декабри соли 2021 гузаронид. Муборакшоҳ соли 2012 дар филми «Ҳаёти талх» дар нақши хурдиҳои Шаҳриёр Давлатов нақш бозида буд ва айни ҳол Муборакшоҳ ба ғайр аз реп ба ягон кор машғул нест. вақтҳои холигиашро дар Инстаграм мегузаронад. ба касби интихоб намудаи Барис воридонаш зид нестанд ва Барис дар оянда ният дорад клипу трекҳои навашро пешкаши мухлисонаш гардонад. силкаи YouTube канал ва Инстаграми ӯро дар поёни видео мегузорам. дар омода аз навигариҳояш бохабар бошед. инак дӯстон, навори мо ҳам ба анҷом расид. ин буд каме маълумот аз ҳаёти Блексан Барис. видео мақбул шуда бошад, лайк гузоред ва дар канал обуна шавед. хайр дӯстон, то навори навбатӣ.